истеъмоли моддаи фаъоли биологӣ бисёре аз нафарони рӯи оламро ба ваҷ овардааст, махсусан варзишгарони ҳирфаиро. бца ном гирифтааст ин маҳсулот. хоб, барои аниқ кардан ки бояд истифода барем ин маҳсулотҳоро ва ё на, имрӯз суҳбат дорем бо яке аз табибони тибби варзишии санъати муҳорибаҳои омӯхтаи ғайрикасбӣ Абдураҳмон Тоиров. салом. Салом алейкум ака. хуш омадед ба барномаи дар толор. Раҳмат ака. Абдураҳмон Тоиров нафаре аст ки дорои сертификати дараҷаи байналмилалӣ аз намуди табиби варзишӣ мебошад. Сараввал мегуфтем ки худи ҳамин бца чи аст? бца ин аминокислота аст. Дар таркибаш се аминокислота дорад: изолейцин, лейцин ва валин. Ва организм тавассути ғизои солим ҳосил кардани ин намуди аминокислото, яъне синтези ҳамин аминокислото танқисӣ мекашад. аз ҳамин сабаб мо ин чизро барои варзишгарон, барои барқароршавии онҳо тавсия метиҳем, истифода мебарем. Инҳо якчанд намуд мешаванд. ҳастанд бцаe ки дар таркибашон витамини гурӯҳи B6 доранд, дар таркибашон глютамин доранд, дар таркибашон аргинин доранд, дигар аминокислотаҳое доранд. ва бцаҳо этикеткае ки дар ҳамун ҷо истодааст, агар аҳамият дода бошем 2-1-1 ҳаст, 8-1-1 ҳаст, 12-1-1 ҳаст. ин мутаносиби изолейцин, лейцину валин дар он ҷо гуфта шудааст, яъне чанд миқдори изолейцин, чанд миқдор лейцин ва чанд миқдор валин дорад, ҳамун чизҳоро муайян сохтааст. мо бисёр вақт бцаи 2-2-1 ба таври классикии онҳо истифода мебарем, 2-2-1-ро бештар истифода мебарем. худи бца фарқият дорад барои варзишгар? масалан варзишгаре ки ба бокс рӯ вардааст ва ё ки масалан ба гӯштин ва ё ки масалан ба муҳорибаҳои омехта, тарзи истифода барои онҳо ҳар гуна ҳаст, лекин маркетологҳо барои реклама кардани маводи худ, барои фурӯш ба фурӯш бисёртар рафтани онҳо ҳар гуна маслиҳатҳо медиҳанд ва маслиҳатҳои нодуруст аст. ман фикр мекунам дар интернет беҳад бисёр аст ин гуна наворҳо, яъне ки мегӯянд ки шумо аз хоб хесият нӯшидантон дар кор, пеш аз машқ нӯшидан дар кор, баъд аз машқ нӯшидан дар кор, вақти хӯ рафтан. албатта агар мо ингина истифода барем, якумш ки ба кисаи худмо зарар мерасонем, зеро ки ин чиз бениҳоят чизи қимат аст. тарзи дурусти истифода барии он вобаста ба намуди варзиш. агар хоҳед ки ба пуррагӣ ҳамин бца организм ҷабида гираду истифода барад, яъне хушрӯ барқарор шавад, мо 10 грамми онро дар 1 литр обро тайёр мекунем, дар процесси машқӣ истифода мебарем, кам истифода мебарем, чунки дар он вақт варзишгар бисёр афгор мегардад ва талабот ба нушоба бисёр мегардад. ва вақте ки мо инро истифода мебарем барои ҳосил кардани атф ва барои барқарорсозии организм бениҳоят чизи хуб аст. вазн медиҳад? процесси таҷрибаи кори ман буд ки ба шахсони вазн дода буд. ин вобаста ба генетикаи одамизод вобастагӣ дорад. ҳастанд шахсоне ки аз бца вазни мушакӣ мегиранд, ҳастанд шахсоне ки баръакс вазн намегирану процесси ба истилоҳ агар гирем жирожигани, яъне чарбуи онҳоро кам кардан беҳад фоидаи хуб мерасонад. ва процесси катаболизм, яъне ки вайроншавии бофтаҳои мушакии варзишгарро пешгирӣ мекунад, яъне процесси катаболизм намешавад. ин чизро тавассути хӯрок пайдо кардан хеле душвор аст ва аз ҳамин сабаб мо ин чизро истифода мебарем ва ин маънои онро надорад ки мо бцаро ҳамавақт истифода барем ва аз ин фоидаи бештар мегирем. не, моддаҳои фаъоли биологӣ ҳамагӣ 25-30% режими хӯрокии варзишгарро таъмин мекунад. асосан чизи якумин дараҷа ин хӯроки солим аст. ин чизҳо дуюмин дараҷа ҳисоб мехӯранд. ҳамчун як табиби варзишӣ ба бинандаҳо чӣ гуфтанед? масалан истеъмоли ҳамин нави хӯрокҳои биологӣ иҷозат ҳаст ва ё ки на? ин чизҳо барои якумаш барои варзишгарон тавсия дода мешавад. дуюм, шахсоне ки аз 17 боло ҳастанд тавсия дода мешавад, ҳамонам бо муоинаи духтур, яъне ки муоинаи тиббии духтурро мегузаред, духтур иҷозат метиҳад, шумо меред ҳамин чизро мегиред. сеюмаш ин ки ин чизҳоро барои кӯдакҳо истифода бурдан қатъиян ман аст, чунки системаи гормоналии онҳо ҳоли на он қадар ба пуррагӣ ташаккул ёфтааст ва баръакс таркибе ки ин чиз дорад барои кӯдакҳо зарар мекунад. ва барои ки ин чизҳо лозимтар аст, шахсоне ки аз сини гӯем ки сину солашон аз 30 боло аст, шумо агар фақат барои саломатии худ
машқ кардани бошед, ба таври профессионалӣ набошад, барои шумо мақсади асосӣ надошта бошед, агар ин чиз ҳуҷҷат нест, шумо метавонед тавассути хӯроки солим ин чизро аз ғизои солим қабул карда гиред. дар федератсия медонем ки масалан шумо сомонаи иҷтимоӣ доред. дар ҳамун ҷо ягон мастер-класс мегузарем ба бинандо оиди чӣ? оид ба витаминизатсияи ҳамин варзишгарро. мо мегузаронем ин гуна чорабиниҳоро. ба наздикӣ мо дар толори UFC Gym дар бобати мавзӯи энергияобеспечении мышц, яъне чӣ гуна мушакҳои варзишгарро бо энергия таъмин мешавад, мо онро гуфта гузашта будем. Вобаста ба хӯроки солим мо тренинг гузаронда будем барои ҳам духтуронамон ва ҳам барои мураббиёнамон. албатта ин чизҳо ҳатман мо ин чизҳоро мегузарем. ҳар бобате ки фурсате ки шуд мо нақша дорем, дар нақша мо ин чизҳо ҳастанд. чун медонем то кунун мо табиби варзишгар надоштем. чӣ хел рух дод? идея аз ки ҷо пайдо шуд ки бояд маҳз табиби варзишӣ шавед шумо? Ва вақте ки ба федератсияи таҷмаф ман аллакай дохил шудам, президенти федератсия гуфт ки барои мо муҳим аст ки духтурои мо пуртаҷриба бошанд, яъне табиби касбӣ бошанд, яъне тибби варзишӣ. ва худо ба шукр мо айни ҳол хонишмонро тамом кардем ва ба наздикӣ ҳимояи дипломи ман мешавад. фарқ байни табиби умумӣ, яъне ки табибоне ки ҳастанд, аз табиби варзишӣ дар чӣ аст? табиби варзишӣ аз табиби урфӣ на он қадар фарқ дорад, чунки мо як базаро меомӯзем, мо ҳамон анатомия физиология одаме мегузарем. фарқият ҳамин қадр аст ки табиби урфӣ қатъи бемор кор мекунад, а табиби варзишӣ бо шахси солим кор мекунад. яъне тибби варзишӣ организми одамро то чӣ андоза организми одам ба чӣ қодир аст, яъне ҳамон чизро меомӯзад. яъне одами солимро то чӣ андоза қобилиятҳои ҷисмонии физикии онро зиёд кардан мумкин меомӯзад. яъне бо шахси солим кор мекунем мо. як филми мазҳакавӣ аст, астерикс я берикс. ҳама кас фикр мекунад ки тамошо кардааст. дар ҳамин ҷо дар ҳамин филм яъне ки ҳамон қатрае ки ба онҳо дода мешавад, як қувва пайдо мешавад. бале бале инам ҳамун чиз аст ва ё ки он дигар? инҷо нигаҳ кунед, инҷо нозукҳои худро дорад, чунки чӣ хеле ки дар аввал мо қайд кардем, на ҳамаи истеҳсолкунандагон таркиби асосии ҳамин чизро ба пуррагӣ нишон намедиҳанд. ин як раванди маркетинг аст. пеш аз истифодабарӣ мо таркибшон намебинем, зеро ки ҳастанд моддаҳои фаъоли биологӣ ки дар таркибшон нисбати намуди варзиши мо агар гирем, агар чизҳои манъшуда ҳисоб мехӯранд. фарз кардем барои одами солиме ки барои амалӣ гардондани мақсади худ, фарз кардем барои вазнгирӣ ё вазнпартоӣ ё барои зиёд кардани тобоварӣ ягон боке надорад, лекин барои намуди варзиши мо ин чиз бениҳоят чуқур омӯхта мешавад ва чуқур ба ин чиз аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. зеро ки ина фарз кардем вақтҳои давраи шӯравӣ мо варзишгароро тайёр мекардем ва комплекс витамини Б-ро истифода мебурдем. ҳозир аз замин гурӯҳи витамини Б аллакай манъ шудааст, маҳз витамини Б12, чунки аз ҳисоби ки дар таркибаш кобальт дорад, барои организм зарари ҷиддӣ мерасонад. аз ҳамин сабаб созмони зидди допингӣ ин чизҳоро дар рӯйхати худ ворид карда шудааст ва ин чизҳо дар организми варзишгар аз 3 моҳ то 1.5 сола истоданаш мумкин. БЦА яъне ки намесада? БЦА не. чӣ нав БЦАро шумо истифода мебаред ва барои як варзишгар дар як рӯз чӣ миқдор бояд истеъмол кунад? Перед соревновательный период подготовки варзишгар 3 моҳро дар бар мегирад. моҳи аввал мо барои физика, яъне қувваи варзишгар зиёд шудан кор мекунем. моҳи дуюм барои функсионалкаи варзишгар, яъне тобоварӣ зиёд шудан кор мекунем ва моҳи сеюм барои барқароршавии варзишгар кор мекунем. ва вобаста ба намуди тамрини онҳо мо БЦА-ро истифода мебарем. олимон ҳаракат мекарданд ки қобилиятнокии варзишгарро зиёдтар намоянд ва аз ҳамин сабаб ин гуна чизҳо ба амал омад, чунки рӯз аз рӯз ҳама намуди илмҳо пешрафта истоданд, тараққӣ карда истоданд ва тибби варзишӣ низ пешрафта истодааст ва ин чизҳоро ҳатман меомӯзад ва барои варзишгар ба таври ҳатмӣ мо истифода мебарем. чунки агар одами солиме ки дар як ҳафта фарз кардем 3 маротиба барои саломатии худ машқ кунад, фарз кардем тариқи ғизои солим онҳо метавонанд он чизҳое ки организми онҳо харҷ кардан барқарор созанд. лекин вақте ки варзишгар
ба истилоҳ агар гирем перед соревновательный период подготовки агар ин чизҳоро агар истифода набарад, он чизе ки хӯроки ғизои солиме ки вай мехӯрад вақти зиёд меравад барои ҳазм кардани он чизҳои даркорӣ барои организм. аз ҳамин сабаб вақт барои мо бениҳоят муҳим аст. қариб 65 то 70% БЦА тавассути пешоби одамизод аз пешобаш буромада меравад, чунки як қисмати ноҷинси онро организм ба худ ҷабида мегирад ва инро мо чӣ гуна истифода мебарем? мо инро дар вақти тамрини варзишгар истифода мебарем. Кадом вақт варзишгар ба тамоми қувва кор мекунад, меҳнат мекунад ва ба истилоҳ гирем организм обезвоживание меравад, яъне ки камобӣ меравад ва организм талаби жидкост, яъне талаби об мекунад ва барқароршавӣ низ аз рӯи усули Силуянов тарзи ҳосилкунии АТФ аст. Ин мавзӯъ бениҳоят мавзӯи калон аст. Агар ман ба пуррагӣ гап занам қайтон магарам ки 2.5-3 соат гап заданам. Хуб, фаҳмо аввале содатару фаҳмотар бошад хубтар аст. Ба хотире ки бисёр нафаро махсусан манам ки масалан ба варзиш машғул ҳастам, дар ҳамин фикрам фурӯ рафтам ки ҳаминро ман бояд истифода барам ва ё ки на. Ва амсоли ман нафаронеам ҳаст ки ба фикр фурӯ рафтанд. Бошад ки ҳамин барнома ҳамин гуна шавад ки ба мардум яъне ҳамчун як тавсия ва ҳамун саволое ки дар фикр доранд ҷавоби худро аз ин барнома бале. Агар соддатар карда фаҳмонем, БЦА-ро ба шахси варзишгар набошаду барои саломатӣ агар машқ кунаду сину солаш аз 30 боло агар бошад, аз 30 сола боло бошад, агар барои худ мақсад гузошта бошад, барои то як муддати муайян ягон результат агар пайдо кунам гуфта агар мақсад гузошта бошад, истифодаш ҳатмӣ. Дар 1 литр об 10 грамм БЦА-ро дар процесси тамрини машқӣ истифода бурдан. Яъне кай вақте ки ҳалқатон қоқ шуд, шумо мегиред кам нӯшида. Дар ҳамон вақт БЦА ба пуррагӣ фоидаи худро мерасонад. Агар шумо пеш аз машқ агар вая хӯред ё ин ки баъдам машқ хӯред, агар қариб аз 50% зиёди онҳо, тақрибан 65-70% онҳо тавассути пешоби шумо поён фуромада меравад. Ягон чизи даркории шумо ба худ гирифта наметавонед. Федератсия чӣ имкониятҳоро медиҳад барои шумо? Федератсия бисёр имкониятҳои хуб барои мо пешниҳод кардааст. Бениҳоят имкониятҳои худ. Ина агар гирем мо мураббиёнамонро аллакай 2 мураббии мо дорои дараҷаи байналмилалӣ гирифтанд. Дигар мураббиёнро низ барои такмили ихтисос ба дигар давлатҳо равон месозем ва ман шахсан низ манро равон карданд, хондам, омадам, ба наздикии ҳимояи диплом мешавад ва дар оянда мо нақша дорем ки сафи ин гуна мураббиё ва сафи духтури варзиширо зиёдтар кунем. Дар боло зикр кардем ки ба даст овардани ин витаминҳо кори саҳлу осон нест, яъне ки хеле маблағи калон меистанд. Федератсия ки имрӯз масалан ин қадар варзишгароро ба даст овардааст, яъне ки тамрин медиҳад, чӣ қадар масраф мешавад дар як моҳ ҳамин витаминҳо дар федератсияи шумо? Бениҳоят масрафи калон мешавад, чунки дар федератсияи мо зиёда аз 300 варзишгар машқу тамрин мебарад. Дар байни кӯдакону наврасон мо 32 нафарро сафарбар карда истодаем ва ҳамаи онҳоро мо ба таври ройгон бо витаминизатсия таъмин месозем ва маҳси бадани онҳоро мегузаронем, ҳамоми умумии онҳоро мегузаронем, то ин ки варзишгарони мо ба пуррагӣ барқарор шаванду результатҳои хубро нишон диҳанд. Ҳамаи ин чиз ба дӯши федератсия аст ва федератсия ба пуррагӣ ин чизро амалӣ месозонад. Вақте ки соли гузашта машқу тамрини таълимии варзишгарони калонсолоро гузаронда будем, мо ҳатман витаминизатсия, либосҳои махсуси босифат, 3 маҳал хӯроки солим бо ғизои солим, ҳамоми умумӣ, шиноварӣ, маҳси бадан ба пуррагӣ мегузарондем ва ҳозир низ ба наздикӣ як чорабинии калоне дорем. Мо аллакай калонсолони худро ҷалб кардем барои машқҳои таълимӣ, аллакай витаминизатсияи онҳо сар шуданд ва дар оянда ҳам маҳси онҳо, ҳам ҳамоми онҳо, ҳам шиноварии онҳо, ҳам хӯроки онҳо бо либосҳояшон ба пуррагӣ таъмин шуда истодааст. Ба ғайр аз БЦА махсус витаминҳо ҳастанд. Витаминҳо барои хушрӯ кор кардани дилу рагҳо, системаи дилу рагҳо. Витаминҳо барои хуб гардонидани системаи такияи ҳаракати варзишгар, яъне барои бофтаҳои
ба истилоҳ агар гирем суставу буғумҳою рагу пайҳо ҳастанд витаминҳое ки барои вақте ки варзишгар ба таври профессионалӣ машқ мекунад ҳатман иммунитети вай масъулияти бадани вай паст мешавад. Аз ин ҳисоб мо махсус витаминҳое метиҳем ки иммунитетҳои онҳо баланд шавад. Яъне ки дар баробари бо БЦH мо бале якчанд витаминҳо ҳастанд. Онҷо 5-6 намуди витамин ва 3-4 намуди фармакологии ки дар аптека, яъне дар дорухона фурӯхта мешавад, он чизҳоро мо истифода мебарем. Аз ҳама муҳим барои мо и хӯроки солим аст, хоби солим, яъне на кам аз 8 соат ва режими тамрини варзишгар ва вобаста ба намуди тамрини онҳо махсус витаминҳои лозимаро мо истифода мебарем. Баъзан нафарон ҳастанд ки масалан мегӯянд ки имрӯз ман каме хастаам ва мераванд аз анамон нӯшокиҳое ки энерҷӣ ҳастанд. Анавай чизи хуб нест. Якумш ки барои варзишгарони касбӣ ё ғайри касбӣ ки дар сатҳи байналмилалӣ иштирок мекунанд, он чизҳо барои вайҳо мумкин нест, барое ки дар таркибшон чизҳои таврин, кафеин фарз кардем бо чизҳои дигар чизҳое ки дар намуди варзиши мо манъ ҳастанд, якум зарари он. Дуюмаш, вақте ки организми варзишгар вақте ки мехоҳад машқ кунад, дар процесси машқии онҳо набзи онҳо зиёд мешавад, фишори онҳо баланд мешавад, ҳарорати бадани онҳо низ баланд мешавад ва шумо тасаввур кунед ки ои энергетики шумо истифода мебаред дар системаи асаб таъсир карда тавассути гормонҳои худи организм ва тавассути гормонҳое ки дар таркиби энергетико ҳастанд, ҳамун чизро зиёдтар карда, яъне ки аз меъёр зиёдтар кор мекунанд ва ин албатта зарбаи бениҳоят ҷиддӣ ҳам дар системаи дилу рагҳо мешавад, зарбаи ҷиддӣ ҳам дар системаи асабҳо мешавад. Организм ба он чиз омӯхта мешавад ва дар оянда аз ҷиҳати психологӣ одамизод низ психология он вайрон мешавад. Одам ба истилоҳ агар гирем раздражителӣ мешавад, хобаш вайрон мешавад. Гиёҳҳои Тоҷикистон ҳаст ки ҷойгузини ҳамин витаминҳо бошад? Албатта ҳастанд. Пеш дар давраи шӯравӣ стероидҳои анаболикӣ иҷозат дода мешуд дар тамоми намуди варзиш. Пеш дар вақтҳои шӯравӣ дар дигар давлатҳо низ истифода мебурданд аз стероидҳои анаболикӣ. Ва стероидҳои анаболикӣ гормоне ҳастанд ки организми мо он чизро дорад, лекин вай чиз ба таври сунъӣ вай чизро пайдо мекунанд ва барои варзишгар, барои зиёд кардани қобилиятнокии варзишгар истифода мебурданд. Ва бо мурури замон ина корпоратсияҳое кушода шуданд ки зидди допингӣ ҳастанд ва он чизҳоро дар тамоми намуди варзиш манъ карданд, яъне истифода намебарданд. Гиёҳҳое ҳастанд ки вақте ки тавассути ҳамун гиёҳ ҳамун стероидҳоро яъне ҳосил кардан мумкин тавассути ҳамун гиёҳ ва он намуди стероид дар ташхисҳои зидди допингӣ ба рӯйхати онҳо ҳоло надаромадааст ва иҷозат дода мешавад. Он гиёҳӣ аст, чунки он чизи гиёҳӣ барои организм агар ба меъёри муайян дода шавад фоида меорад ки зарар намеорад. Ва Тоҷикистони азизи мо бениҳоят ин гуна гиёҳҳо бисёр доранд ва мо дар оянда нақша дорем табиби варзиширо зиёдтар кунем, ба ғайр аз табиби варзишӣ як раванди дигар фармакологияи варзиширо, яъне фармакологҳои варзишӣ ки маҳз қатъи гиёҳҳо сару кор мекунанд зиёдтар кунем, табибои варзишӣ барои реабилитация, яъне барои барқарорсозии варзишгарон ин чизҳоро ташкил кунем. Дар оянда мо нақшаҳои зиёд дорем. Ташаккур барои як суҳбати пурмутавво. Фикр мекунам ки то ҷое бошад амн бинандаам ба худ чӣ чизе ки дар кор буд гирифт. Истифодаи моддаи фаъоли биологӣ танҳо бар дӯши шумо аст, вале муҳим аз ҳама ба варзиш машғул шуданро фаромӯш насозед. Ин барномаи дар толор буд. То барномаҳои баъдӣ хайр.